салом тамошобинон ва подписчикои канали мо. имрӯз якчанд хабарҳое дорем ки дар дигар шабакаҳо шумо ин хабарҳоро намефаҳмед. хабарҳои мо дар бораи Нави Кемсӣ, Фавик, Абдурозиқ ва Муҳаммад Шариф. барои фаҳмтар шудани мавзӯъ биёин аввал сар мекунем. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Нави Кемсиро аллакай ҳама медонад ва мешиносад. фикр мекунем Навика шумода шинос кардан дар кор нест. санаи 26 июли 2020 Нави Кемсӣ хати ҷонон батл биромада буданд. Нави Кемсӣ ҳамада визов дода буд ва визови ӯро бисёриҳо қабул карданд. Не ки Нави Кемсӣ дар ответи ҷонон ва батл хати ҷонон идеяи хуб тофт Нави хати ҷонон батл биромад. хулас батли байни ин ду нафар хеле хуб гузашта буд, не ки гапошон беҳад вазбин буд. баъдан Хеза 2020 ҳамада визов дод. нияти Хеза 2020 батли як ба як хати чанд нафар буд ва ё мехостанд ҳар як аъзошон батл бирояд. Не ки Нави Кемсӣ визови ҳамаша қабул кард ва ба Хеза 2020 батли 6 ба 1 пешниҳод кард. бачакҳои Хеза 2020 дар пешниҳоди Нави Кемсӣ маъқул мешавад ва ӯҳои визофа қабул мекунанд. ёдовар мекунем ки як вақтҳо шонем сирам бояд қати 6 аъзои гурӯҳи Хезаи авлод батли 6 ба 1 мегзаронд. не ки мутаассифона ин батл баргузор нашида буд. хулас батли Нави Кемсӣ бо гурӯҳи Хеза 2020 санаи 12 сентябри соли 2020 баргузор мегардад. баромади ҳар ду тараф хуб буд. Нави Кемсӣ якум раундшуда намехонад ва ҳама хаёл мекунад ки Нави Кемсӣ ба батл тайёр нест. не ки дим раундшуда хеле гапҳои хуб мегӯяд. Душмани мобуд гидзона усоломалата группа детаминарна филмона. тамошобинони гиромӣ биёин камтар пештар мерем. баъди батли 6 ба 1 Нави Кемсӣ барон да визов метиҳад. не ки барон визови Навика қабул намекунад. ба ҷои барон визови Навика Сиван қабул мекунад ва Навикам розӣ мешавад. Сиван дар вақти визов Навика хела паст мезанад ва мегӯяд ки чизоеро медонад ки метавонад Навика шарманда кунад ва коре кунад ки Навик айреб гум шавад ва дигар хича нишон дода натонад. мо намедонем Сиван чӣ сирроро медонист, не ки вай дар ҳақиқатан тонист коре кунад ки Навик тамоман гум шавад. хулас батл то ҳол да ягон ҷо набиромада ва ягон кас намедонад Сиван Навика чӣ гуфтагиай. шумо дар барномаи Тоқи ТВ дидагиен ки Алишер яъне Стаф дар Навик занг зада қати Навик гап мезанад. Стаф Навика мега мо камерара гирифта пешет мерем ва қатид як барнома карда бисёри саволҳои ҷамъшударо обсуждат мекунем. дар барномаи дигараш Стаф Навика кофта намеравад, не ки мутаассифона Навика дар ягон ҷо намеёвад, на дар хонашон, на дар назди хонашон, на дар ҷойҳое ки Навик бисёри вақтоша мегзаронад. хулас Навик пайдо намешавад. Стаф маҷбур шуда пароли канали Навика алиш мекунад ва видео карда ваъда метиҳад ки то Навик пайдо нашавад канали Навика мефурӯшад. ва хушбахтона Навик баъди дидани ин авор пайдо мешавад ва дар бисёри саволо ҷавоб метиҳад. хулас Стаф Навика пайдо карда барои баргардонда тонист. бисёриҳо хиёл мекунанд ки Навик бо рали гапошон гирехтагиай ва ваё бо якдигар қаҳриянд. не ки дар видеои Навик дида мешавад ки Навик бо ҳамроҳии ралик омадагиай. Салом алейкум авлига. Я ҷо дар батли ралика МБ Кисинат Шарипов ташкил карда буд. МБ ралика мега раундота Навик навистагиай. чӣ хеле ки дар видео дида мешавад Навик дар ин гапам ҷавоб дод. Не то заминат хилиш буд. Даже то батл то Москва раиш ҳамаи хеле бо хублагӣ нестед. яъни фоида юштагӣ бошед. Фавик соли 2020 ҷоизаи репери фаъолтарин гирифта буд ки ин ҷоизаро барои 17 клип бироварданаш дода буданд. дар соли 2021 ҳам Фавик аллакай клипкуниша сар кардааст. ёдовар мешем ки клип кардани Фавик ай треки ғамдеграун сар шуда буд ки дар ин трекаш Фавик ғамзадо дади зада буд. додихудо таҳлил кардани ин клип да гуфта буд ки имена ҳамун ҷое ки Фавик дар вана ховаю дастош лезва задагиай дар мастер Исмаил дахил дорад. дар байни ҳамахе овоза ҳаст ки Фавик бо як диси дига қати клипш мебурорад ки иш имена дар мастер Исмаил дахил дорад. бале тамошобинони гиромӣ, Фавик дар мастер Исмаил диз задай ва клип карда ба наздикӣ мебурораш. тақрибан тирамоҳи соли 2019 барон айхуҷанд айдеҳаи ғиждарва Абдурозиқ ёфта ба Душанбе оварда буд. Абдурозиқ тонист ба таланти худ дар вақти бениҳоят кам ба дили ҳазорҳо мухлисо ҷо шавад. чӣ суруде ки ай тарафи Абдурозиқ пешниҳод мешавад мухлисо хуб қабул мекунанд. имрӯз Абдурозиқа ҳазорҳо одам тамошо мекунанд, гӯш мекунанд ва мешиносанд. якчанд рӯз пеш дар канали Мирзошоу бо як нафари дига ба монанди Абдурозиқ бо номи Муҳаммад Шариф пайдо шуд ки Мирзо ӯро аввал дар сториси Инстаграмаш нишон дода буд. Мирзошоу Муҳаммад Шарифа хеле дастгирӣ кардестай. Муҳаммад
Шариф ай Абдурозиқ хоҳиш карда буд ки Абдурозиқ як дастгирӣ кунашад то ки ирам ранги Абдурозиқ машҳур шавад. Не ки дар видеои охириш ва дастторisi Мирзошоҳ дида мешавад ки Муҳаммад Шариф трек тайёр кардааст. Не ки худаш тоқа Абдурозиқ Муҳаммад Шарифа отказ карда бошад ё ки Абдурозиқ ҳоли видеои Муҳаммад Шарифа дидагӣ нест. Шумо чӣ фикр мекунед? Фикротона дар комментария нависед. Хулас ай мавзӯъ дур намерем. Муҳаммад Шариф аллакай суруд тайёр дорад ва ваъда додааст ки суруда қатъи клипш пешниҳоди мухлисо мекунанд. Муҳаммад Шариф суруди муҳоҷирбачаи шодравон Баҳроми Ғафуриро тайёр кардааст ва мо фикр мекунем суруд хеле хуб мешавад. ай муҳоҷирбачаи саргардуни тоҷик наврӯз мерасад дар базми ватан дар барномаи Мизи Реп Шахер Рейкл ва дигарҳо дар бораи трек хондани Тӯи муборак баҳс карда буданд ки ҳамун мавзӯъро ба охир нарасонданд. Баъд ай ӯ Шахер дар як видеое гуфта буд ки касе ай сипас Тӯи муборак мехонад ма оташ. Хулас хела гапҳои безеб буд. Айбайн хела вақт гузашта буд ва ин гапа бо Далершо сар кард. Далер дар барномаи Ракурси Реп портал иштирок мекунад ва дар ҳамун барнома Далерам дар бораи Тӯи муборак хондагиҳо ҳамихе мегӯяд. Чхеле ки мо медонем Далер бо ҳамроҳии Бадик конфликт дошт. Айзик бо ҳамроҳии Бадик Тӯи муборак мехонад. Не ки мо то ҳол намедонем ки барои чи Айзик ин кора кард. Барои ки Далершо хати Бадик конфликт дошт, на ин ки хати Айзик. Дар барномаи навбатии Мизи Реп Айзик Далера мега: "Ина ма Тӯи муборак хондам. Ягон претензия дошта бошӣ биё гап зан." Не ки чхеле ки дида мешавад Далер дар ин гап ягон ҷавоб наметиҳад. тамошобинони гиромӣ ин буд якчанд хабарҳои тару тозаи мо. Ба канали мо обуна шавед ва зангулаву лайкам фаромӯш накунед. Хайр, то барномаи оянда.